салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз совсавдо кӯмак мекунад. Дастафка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. салом тамошобинони канали Тоқӣ ТВ. мавзӯи имрӯзаи мо барои чи Dazzle да Landmaster визв дод. нафароне ки хабар надошта бошанд, дар канали Dazzle TV наворе баромад ки дар он ҷо Dazzle барои батл кардан визв дод. Визв имена ҳамун одаме ки номта мегирам Landmaster яъне. چی گفتی؟ Landmaster. این کلمه را باز در کدام حالت استفاده میبرد؟ шояд бошанд нафароне ки сабаби визв додани Dazzle-ро нафаҳмида бошанд ё ин ки сабаби ин суханро. Не ки ҳамаи репери туфта дар рӯи твори батлер туф кард. Landmaster ҳангоми як интервю доданаш дар саволи туфтатарин репер кист чунин ҷавоб дод. Туфтатарин репери тоҷик кия? Dazzle. баъди ин навор дар канали Dazzle TV наворе баромад оиди ҳамин сухани Landmaster ва баъдан визв баромад. дар ин визв Dazzle номи нави KMC, Ralik ва Landmaster-ро гирифт. Ralik tu нави KMC ҳамчунин 6-1 бона када шишта. чӣ тавре ки ба ҳамагон маълум аст, Landmaster ва Омонҷонс рӯзи 22 сентябр дар шаҳри Турсунзода яъне Регар батл доранд ки дар канали Бехайб мебарояд. нави KMC бо Хезе 2020 ва Ralik боша бо MEB. гуфти гапо ай рӯи ҷадвали батлҳои бачаҳко бугем, якм ай Навик мегзара, охирон ай Ralik. ба фикри шумо қатъи Dazzle ки батл меброя? Len, Навик ё ин ки Ralik? сабаби да Len визв додани Dazzle мо фаҳмидем, а дар Навик Ralik ша не. нафароне ки фаҳмида бошанд хоҳиш мекунем дар комментария нависен. мавзӯи дигари мо оиди батли нави KMC ва Хезе 2020 яъне батли 6-1, батле ки бениҳоят бисёр интизор анша. бисёри одамо ба ин чиз боварӣ надоштанд, шахсан марам. лек чота наздики бад омад ва батл ранге ки мешава, чунки ҳатто билетҳои батл тайёрай ва уже дар фурӯш биромадагиай. бе ниқоби тиббӣ ва бе проверкаи махсус шумо вориди зал шидан наметонед. масъалаи билетҳо чизе аст, дар кассаи кинотеатри Ватанай бародаро аймон билет дархост накунед, чизе аст намуҷай шитоб кунед то бе билет намонед ва маҳрум ай тамошои намхо як батли гизала нашен. дӯстои азиз, ҷои баргузории батли 6-1 кинотеатри Ватан. шумораи билетҳо маҳдудае, яъне танҳо ҳамун нафароне ки успед карда билет мехаранд ҳаваё медурӯянд. шахер дар Instagram як история монд ки дар уҷа як шартае ва мухлисои Хезе 2020 метавонанд ки бепул соҳиби билет шаванд. дӯстои азиз, наканеста вақташ расид. билетҳои рӯзи 12 мо уже дастрас кардагем. ҳамагӣ 100 дона 10 ё 12 донаш ҳамода махсус мухлисое ки мо медонем ва мешиносем ҳамода тақдим мекунем ва дигароша шумо метавонед дар розиглиш бесум бубарен. чикор кардан дар корай аккаунти поёнда яъне аккаунти формула 55 сарпарасти мо да подписатсия мекунем ва ҳамин видеора дастористон мемонад. все рӯзи 11 метавонем билетҳоро биёем бигирем барем ва батл биёем рӯзи 12 тамошо кунем ки даоҷа чӣ гап мешавад. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. дар ин батле ки баргузор мегарда фикр мекунем ки зидди нави KMC тоқа шахер мехона ва дига бачакҳои Хезе 2020 мумкин ки нахонанд ё ягон плани девона доранд. хулас қинда ин чиза пешгӯӣ кардан. дар саволи барои чи тоқа шахер зидди навик мехона ихе ҷавоб метиҳем. вақте ки бачакҳои Хезе 2020 якҷояк шишта ответ дода буданд, шахер мега ки зидди ти тоқа як кас мехонанд. аммо фикр мекунем ки ӯ як кас шахер буда метавонад, чунки шахер ва навик дар як клан буданд, NP клан. дар бораи якдигар шояд чизоеро донанд ки то ҳол дигаро надонанд. чӣ хеле ки хай ба ҳама маълум ай бачакҳои Хезе дар минус бениҳоят зур мехонанд ва шояд ки талпача зала ба ягон минуси девона ҷумонанд. аз чӣ кор кардани нави KMC-ра то ҳол мо натонистем фаҳмида, гарчанде ки ҳар рӯз қариб қатишем. ба ҳар ҳол ба ҳама бачакҳо муваффақият дар батл ва раҳмат ки ҳамин хел тонистестанд ки репа боз ҳам шавқовар кардестанд. нафароне ки батли Шон MC vs Райдер ва Ralik vs MEB-ра интизор буданд, Ralik аллакай рӯзи рафтаншона гуфт иншоалло рӯзи 15 да питерем иншоалло насиб агар соқ саломат бошем мерем батла мегзаронем. умедворем батли мардакорам сахт мегзарад, чунки Сунат Шарипов барои гузарондани ин батл бениҳоят маблағи зиёд сарф кардааст.
дар канали нави KMC видео буромад бо номи батл атме нашид. баъзе одамо фикр карданд ки батли шашбак атме нашид, лек и хел нест. дар канали нави KMC 0 грам ба Бастер визов дода буд ва Бастер боша қабул карда буд, лек ай сабабе ки Бастер дар батлери сол иштирок кардест наметона ки бо қати 0 грам батл буроя. ин батл дар ҳолате мешава ки Бастер ё ай батлери сол бипара ё ин ки то финала рафта чемпион шава. лек иҷа бо як савола ки оё Бастер баъди чемпион шидан қати 0 грам батл мекуна ё ин ки не, иша хай вақт муайян мекуна. ҳозираш да боша ин ду нафар рӯзи 6-1 пеш ай батли ва ё буромада саҳнара ба раундҳои батлошо гарм мекунанд. умедворем ки 6-1 ахир мегзара. хай дӯстон, худованд нигаҳбони ҳар яктаи шумо то барномаи оянда. Янекси 2006 бо танировка туҳфа ба нафароне ки дар конкурси мо аз ҳама зиёд билет мехаранд. нархи билет ҳамагӣ 500 рубл. дар канали Тоқи ТВ конкурс рафта истодааст. дар конкурси мо 3 мошин ва 16 телефон мебошад. 2 Opel Astra G 99 сол бо кондитсионер ва Янекси 2006 бо 1 сола танировка, 15 телефони Samsung A10 ва нафаре ки дуюм шуда аз ҳама зиёд билет мехарад 1 Redmi Note 9 туҳфа мегирад. нархи билет такрор мекунем, ҳамагӣ 500 рубл. рақамҳои Сбербанк дар рӯи экран. чеки худро ба WhatsApp мо равон кунед ва рақами билетро гиред.